ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи иттилооти вақтро бо муҳимтарин хабаргузоришро аз телевизиони Душанбе манзури шумо мегардонем. Дар студия Саида Юсуфзода. дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. таъиноти кадрӣ дар сохторҳои вазорати мудофиа, гвардияи миллӣ, қушунҳои сарҳадӣ, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ва сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлия. пешгирии ҳодисаҳои нохуши истеҳсолӣ ва шуғли ғайрирасмӣ дар корхонаҳои ҳудуди шаҳри Душанбе. идомаи семинар машварати масъулини шуъбаи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе. табодули таҷриба ва сайқали маҳорату малака аз рӯи ихтисос ба равшандиҳандагон ва коргардонҳои шабакаҳои телевизионӣ, мутахассисон аз Литва ва Булғористон дарс мегӯянд. шарҳи пурраи хабарҳо. 16 январ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохторҳои вазорати мудофиа, гвардияи миллӣ, қушунҳои сарҳадӣ, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ва сарроёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлия як қатор тағйироти кадрӣ анҷом доданд. ба вазифаи муовини якуми сардори муассисаи давлатии мададгори мудофиаи вазорати мудофиа ва вазифаҳои роҳбарӣ дар дастгоҳи марказии вазорати мудофиа ва ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи кишвар, қушунҳои сарҳадӣ, гвардияи миллӣ, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ва сарроёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлия ва ҳайати фармондеҳии ҷузъутомҳои низомии сохторҳои қудратии мазкур, кадрҳои ҷавону варзида, дорои тахассуси олӣ ва далеру ватандӯст таъин гардиданд. ҳамчунин ба вазифаи комиссариони ҳарбии шаҳру ноҳияҳои Мирсаид Алии Ҳамадонӣ, Данғара, Вахш, Абдураҳмони Ҷомӣ, Ёвон ва Шаҳристон кадрҳои таҷрибадори ин соҳа таъин карда шуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ ва суҳбат ҳолати омодагии қувваҳои мусаллаҳ, воҳидҳои низомӣ ва сохторҳои дигари номбурдаро дар робита ба авзои минтақа ва ҷаҳон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода, дар назди ҳар яке аз ин ниҳодҳои низомӣ ва ҳифзу таъмини сулҳу оромӣ вазифаҳои муайян гузоштаанд. таваҷҷӯҳи зиёд ба тақвияти ҳифзи сарҳади давлатӣ ва пешгирӣ аз ҳар гуна сарҳадшиканӣ, бахусус сарҳадшикании мусаллаҳона ва қочоқи аслиҳаю маводи мухаддир, таҳкими омодагии доимии қувваҳои мусаллаҳ, забономӯзӣ, аз худ кардан ва истифодаи лавозимоту техникаи муосири ҷангӣ, гузарондани машқу тамринҳои пайваста то истифода аз имконоти таҷҳизоти идорашавандаи фосилавӣ ва риояи қонунияту оинномаҳои соҳавӣ зоҳир карда шуд. таъкид гардид ки муносибат бо сарбозону кормандон бояд мисли муомила миёни аъзои оила бошад, то ки эҳсоси дӯстию бародарию ҳамдигарфаҳмӣ байни хизматчиёни ҳарбӣ ва роҳбарони воҳидҳои низомӣ устувор гардад. дастуру тавсияҳои дигар доир ба иҷрои босифати масъулиятҳо дар ҳар яке аз сохторҳои номбурда дода шуд. бо мақсади таъмини сокинону меҳмонони шаҳр бо маҳсулоти хушсифати кишоварзиву агросаноатӣ ва муаррифии маҳсулоти истеҳсоли корхонаҳои саноати хӯрокворӣ мутобиқи моддаҳои 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва моддаҳои 2 ва 5 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи ташкили ярмаркаҳои фурӯши маҳсулоти кишоварзиву агросаноатӣ ва корхонаҳои саноати хӯрокворӣ дар соли 2026 ба тасвиб расид. дар асоси ин қарор нақшаи ташкил ва гузарондани ярмаркаҳои фурӯши маҳсулоти кишоварзиву агросаноатӣ ва корхонаҳои саноати хӯрокворӣ дар соли 2026 тибқи замима тасдиқ карда шуд. раёсати рушди иқтисод, савдо ва мониторинги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо корхонаи воҳиди давлатӣ оид ба истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалияи шаҳри Душанбе, вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иттифоқи тоҷик матлубот муаззаф гардиданд ки ҷиҳати ташкил ва гузарондани ярмаркаҳо бо иштироки хоҷагиҳои кишоварзӣ ва корхонаҳои саноатии хӯроки умумии ҷумҳурӣ тадбирҳо андешанд. раисони ноҳияҳои Исмоилӣ Сомонӣ, Шоҳ Мансур, Синон ва Фирдавсӣ низ
вазифадор шуданд, ки дар ҳамкорӣ бо сохторҳои марбутаи шаҳрӣ бобати дар сатҳи баланди ташкилию фарҳангӣ гузарондани чорабиниҳои мазкур, ҷойгир кардани ғурфа ва растаҳои савдо, ки ба талаботи муосир ҷавобгӯй мебошанд, тадбирҳои зарури андешанд. раёсати рушди иқтисод, савдо ва мониторинги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дастур гирифтааст, ки якҷо бо раёсатҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, хадамоти давлатии оташнишонӣ, маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Душанбе ва раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ қоидаҳои савдо, тартиботи ҷамъиятӣ, вазъи зидди сӯхторӣ, сифат, нархи маҳсулот ва талаботи санитарию гигиениро дар доираи салоҳияти худ таъмин намояд. раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ хизматрасонии ташхиси маҳсулотҳои гӯштиву шириро ҳангоми баргузории ярмаркаҳо тариқи ройгон амалӣ намуда, муассисаҳои давлатии рекламаи берунӣ ва ороиши шаҳри Душанбе ороиши макони ярмаркаҳоро бо лавҳа, шиёру навиштаҷоти идона таъмин месозад. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи муовини раиси шаҳри Душанбе, сарпарасти соҳаи иқтисод гузошта шудааст. дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон бахшида ба 1050-солагӣ аввалин бонуи суханвари адабиёти тоҷику форс, шоир Робияи Балхӣ ҳамоиши илмию назариявӣ баргузор гардид. ҳамоиш дар доираи қабул шудани қатномаи ЮНЕСКО оид ба таҷлили 1050-солагии нахустин шоираи забардаст ва соҳибдевони тоҷик Робияи Балхӣ дар сатҳи байналмилалӣ давоми солҳои 2026-2027 барпо мегардад, гузаронида шуд. гузориши ҳамкорони мо. ҳамоиш ба сухани муқаддимавии ректори донишгоҳ профессор Насриддинзода Эмомалӣ оғоз ёфт. таъкид шуд, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 16 декабри соли 2025 таъкид намуданд. қабули қатномаи ЮНЕСКО оид ба бузургдошти 1050-солагии Робияи Балхӣ дар солҳои 2026-2027 далели равшани эътирофи ҷойгоҳи хоси мероси маънавию фарҳангии тоҷикон дар тамаддуни ҷаҳонӣ мебошад. ин рӯйдоди таърихӣ самараи сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои миллат ба шумор меравад. дар ҳақиқат талошҳои пайвастаи роҳбарияти олии кишвар ҷиҳати эҳёи арзишҳои миллӣ, поздоштани хотираи бузургон ва пайванди маънавии гузашта бо имрӯз имконият фароҳам оварданд, ки мероси шахсиятҳои нодири мо аз ҷумла Робияи Балхӣ дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ гардад. зикр шуд, ки дар ҷилди якуми китоби пешвои миллат «Забони миллат ҳастии миллат» низ ҳангоми баррасии шоирони давраи Сомониён аз Робияи Балхӣ ёд шудааст, ки ин аз таваҷҷӯҳи махсуси роҳбарияти давлат ба мероси адабии занони суханвари тоҷик шаҳодат медиҳад. дар идомаи чорабинии иштирокчиён доир ба мавзӯъҳои Робияи Балхӣ нахустин шоираи соҳибдевони тоҷик, Робияи Балхӣ шоири ошиқ ва озодманиш, зиндагиномаи Робияи Балхӣ ба ривояти шайх Атори Нишопурӣ. Робияи Балхӣ поягузори анъанаҳои занонаи поэтикаи адабиёти тоҷику форс маърузаҳо намуданд. боиси ифтихор аст, ки дар қатори дигар иқдомҳои роҳбари давлат аз ҷониби яке аз ташкилотҳои бонуфузи дунё ЮНЕСКО иқдоми навбатии пешвои муаззами кишвар дар мавриди таҷлили ҷашни 1050-солагии Робияи Балхӣ низ мавриди омӯзишу мавриди баррасӣ ва мавриди қарор қабул гардид. дар ҳошияи ҳамин иқдоми навбатии пешвои муаззами кишвар раёсати донишгоҳи миллии Тоҷикистон бахшида ба 1050-солагии Робияи Балхӣ як конференсияи илмӣ назариявӣ баргузор кард, ки дар ин конференсия аз ҷониби олимону донишмандони кишварамон оид ба рӯзгору осор ва фаъолияти Робияи Балхӣ чанд андешаҳо иброз карданд ва ҳамзамон ишора гардид, ки Робияи Балхӣ аз ҷумлаи он шоираҳои тоҷике мебошад, ки дар таърихи адабиёт ба ҳайси модари шеъри форсӣ шинохта шуда ва эътироф шудааст. дар ҳамоиш таъкид гардид, ки Робияи Балхӣ дар асри 10 зиндагӣ кардааст. ӯ нахустин зани шоири форсигӯи замони Сомониён ва рӯдакӣ маҳсуб ёфта, ҳам ба форсӣ ва ҳам ба арабӣ эҷод кардааст. гуфта шуд, ки дар сатҳи ЮНЕСКО таҷлил намудани 1050-солагии Робияи Балхӣ аз шинохти дурусти сухани дилангези ин модари шеъру адаби порсии тоҷикӣ шаҳодат медиҳад.
инчунин иброз гардид ки дар остонаи таҷдили 1050-солагии робияи балхӣ зарур медонем омӯзиш ва пажӯҳиши рӯзгор осори шоир дар миёни муҳаққиқони ҷавон васеъ ба роҳ монда шавад. бо ҷалби муҳаққиқони ватанию хориҷӣ бояд нақши ин бонуи суханвар дар ташаккул ва рушди шеъри тоҷикӣ ҳамаҷониба таҳқиқ гардад. гуфта шуд ки донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳамчун маркази бузурги илмӣ омода аст дар ин раванд саҳми фаъол гузошта ташкили ҳамоишҳои илмӣ, нашри таҳқиқоти бунёдӣ, таҳияи барномаҳои таълимӣ ва муаррифии мероси робияи балхиро дар сатҳи миллӣ ва байналмилалӣ тақвият бахшад. зикр шуд ки бузургдошти робияи балхӣ на танҳо арҷгузорӣ ба як шахсияти таърихист, балки арҷгузорӣ ба мақоми зан, ба забону адаби миллӣ ва ба арзишҳои волои фарҳанги миллати тоҷик мебошад. ҳамоиш бо барномаи фарҳангӣ хотима ёфт ки дар он аз осори шоирони классик порчаҳои шеърӣ сароиданд. бо ташаббуси шӯъбаи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе семинар вохӯрӣ вобаста ба шарҳи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират, шуғли аҳолӣ, экспертизаи шароити меҳнат, пешгирии шуғли ғайрирасмӣ ва пешгирии ҳодисаҳои нохуши истеҳсолӣ пайваста дар иншооти сохтмонӣ гузаронида мешавад. ин навбат низ дар як қатор ҷамъиятҳои сохтмонӣ тадбирҳои омӯзишӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. шарҳи бештар дар ин бора. аз ҷониби шӯъбаи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе семинар вохӯрӣ ин навбат дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Проект Инвест, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Авитсена ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сарманзил ташкил ва баргузор карда шуд. дар кори семинари мазкур роҳбарияту кормандони шӯъбаи хадамоти назорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе ва кормандону масъулини ҷамъиятҳои сохтмонии болозикр ширкат варзиданд. ҳадаф аз ташкил ва баргузории чорабинии мазкур ин иҷроиши дастуру супоришҳои раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ оид ба пешгирии ҳодисаҳои нохуши истеҳсолӣ ва пешгирии шуғли ғайрирасмӣ дар корхонаҳои ҳудуди шаҳри Душанбе мебошад. тоҷикистон кишвари дорои захираҳои зиёди қувваи корӣ буда, афзоиши он дар давоми 10 соли охир 2% солона, яъне беш аз 880 000 нафарро ташкил додааст. дар идома аз ҷониби мутахассисони шӯъбаи хадамот дар шаҳри Душанбе ба кормандон ва масъулони ширкатҳои сохтмонӣ риояи техникаи бехатарӣ тибқи стандартҳои муқаррар намудаи меъёрҳои сохтмонӣ қайд карда шуд ки тибқи моддаи 345 Кодекси меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон корманд ҳуқуқ ба бехатарӣ ва ҳифзи меҳнат дорад. ҳамзамон қайд гардид ки дар баробари ин корманд низ ӯҳдадор мебошад ба роҳбари бевоситаи худ дар бораи ҳар як ҳодисаи нохуши дар истеҳсолот рух дода, омилҳои бемории касбӣ, заҳролудшавӣ, инчунин вобаста ба ҳолатҳое ки ба ҳаёт ва саломатии одамон таҳдид мекунанд фавран хабар диҳад. аз муоинаи тиббии ҳатмии пешакӣ ҳангоми ба кор қабул шудан, марҳилавӣ дар давоми фаъолияти меҳнатӣ, инчунин дар ҳолатҳои пешбинӣ намудаи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон аз муоинаи тиббӣ ташхисӣ гузарад. воситаҳои муҳофизати инфиродӣ ва коллективӣ, санитарӣ, гигиенӣ, пояфзол ва либоси махсусро ки корфармо додааст қабул намуда онҳоро мақсаднок истифода барад. масъалаи дигаре ки дар семинар вохӯрӣ мавриди таҳлилу фаҳмондадиҳӣ қарор гирифт, ин пешгирӣ аз шуғли ғайрирасмӣ дар корхонаҳо ва ташкилоту муассисаҳо буд. дарҷ гардид ки ба шуғли расмӣ ҷалб кардани аҳолии қобили меҳнат, таъмин намудани кафолатҳои меҳнатии кормандон, ба ҳисобгирии дақиқи қувваи корӣ, тақвияти буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва дар ин замина баландбардоштани ҳифзи иҷтимоии шаҳрвандон масъалаҳои муҳимтарин дар ин самт мебошанд. ба ҳозирин фаҳмонида шуд ки муносибатҳои меҳнатӣ байни корманд ва корфармо дар он ҳолат ба вуҷуд меояд ки агар байни онҳо шартномаи меҳнатӣ тибқи Кодекси меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқии Ҷумҳурии Тоҷикистон баста шуда бошад. ҳамзамон қайд гардид ки тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ғайриқонунӣ ба кор қабул накардан ман аст. зимнан дар раванди машварату вохӯриҳои ташкилшуда масъалаҳои муҳими соҳа баррасӣ шуда, махсусиятҳои он ба масъулин ва кормандони иншооти сохтмонӣ фаҳмонида шуд. муассисаи давлатии Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон курси махсуси такмили ихтисосро барои равшанидиҳандагон ва коргардонҳои шабакаҳои телевизионӣ аз 14 то 17 январ оғоз кард. ин аввалин машғулият дар соли 2026 ба шумор рафта дар доираи ҳамкории муштарак бо муассисаи давлатии телевизиони Душанбе
ва ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба аз кишварҳои Литва ва Булғористон гузаронида мешавад. аввалин курси такмили ихтисос дар соли 2026 барои равшаниндиҳандагон ва коргардонҳои шабакаҳои телевизионӣ оғоз гардид. Машғулият бо ташаббуси Академияи васоити ахбори оммаи Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо муассисаи давлатии телевизиони Душанбе гузаронида шуда, ҳадафи асосии баргузории курс баланд бардоштани сатҳи касбии мутахассисони соҳа, табодули таҷрибаи байналмилалӣ ва ошноии иштирокчиён бо усулҳои муосири равшаниндиҳӣ ва коргардонӣ дар телевизион мебошад. Рӯзи аввали курс дар фазои корӣ ва омӯзанда оғоз гардида, дар он роҳбарияти Академия, равшаниндиҳандагон ва коргардонҳои шабакаҳои телевизионии кишвар, телевизиони Душанбе ва иштирокчиёни курс ширкат варзиданд. Огромное преимущество перед другими системами, что можно и визуализировать, как это примерно будет выглядеть, и все настраивать, то есть домашние задания можно выполнять уже, не занимая саму студию. Со мной приехали коллеги с компании ProPoint, это Virgis и Norvidas. Они проводят тренинги по оборудованию на канале Душанбе. Наши партнеры очень рады, что они могут провести данное обучение. Также мы очень рады сотрудничать с телеканалом. Ребята очень толковые, хорошо обучаются, есть стремление к развитию. Ну а в целом так, нам очень все понравилось здесь. Комплекс был построен довольно-таки грамотно, по-современному. Хорошее впечатление производит на нас в целом Таджикистан, Душанбе. Очень рады присутствовать на рынке. дар идома мутахассисони даъватшуда аз кишварҳои Литва ва Булғористон баромад намуда, доир ба равшаниндиҳии студиявӣ, кор бо манбаъҳои нур, интихоби дурусти равшанӣ барои барномаҳои гуногуни телевизионӣ, инчунин ҳамоҳангсозии кори равшаниндиҳанда ва коргардон маълумоти муфассал пешниҳод карданд. боиси хурсандист, ки мо дар соли наве ки навакун кор бигем оғоз кардем, аз дарси равшаниндиҳанда барои онҳое ки дар кори бевосита дар кори телевизион онҳо ширкат доранд, барои онҳо дарси равшаниндиҳандагон ташкил кардем. Равшаниро чӣ гуна бояд дод дар ҳамин дар дохили студия ва ин илми алоҳида аст ва бояд ки ҳаминро ба коргарони телевизионҳои Тоҷикистон бояд биомӯзанд. ва фикр мекунам ки ин ибтидои соли нав муваффақияти кори мост. машғулият бо мисолҳои амалӣ, таҳлили ҳолатҳои воқеӣ ва мубодилаи таҷриба сурат гирифт. Ба иштирокчиён тарзи истифодаи таҷҳизот, раванди омодасозӣ ва сабти барномаҳо нишон дода шуда, дар бораи фаъолияти ҳар як студия аз ҷониби мутахассисон шарҳи муфассал пешниҳод гардид. Курси мазкур то 17 январ идома ёфта, дар анҷом ба иштирокчиён сертификати хатм супорида мешавад. чун анъана ҳамасола аз рӯи нақшаи солона дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе чорабиниҳои гуногуни илмӣ бо ҷалби хонандагони муассисаҳои таълимӣ роҳандозӣ мегардад. устодону хонандагони литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе низ дар муассиса ҳафтаи фанни технологияи иттилоотӣ ва ихтироъкориро доир намуданд. сужаи омода намудаи ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳад. бо ташаббуси литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо маҳфили робототехника ва зеҳни сунъӣ маркази таҳсилоти иловагии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар доираи эълони ҳафтаи ихтироъкории кӯдакону наврасони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Исмоили Сомонӣ чорабинӣ доир гардид. дар ин рӯз хонандагон ба ҳамсабақони хеш бобати муҳимияту мубрамияти ин мавзӯи барои ҷомеа муҳим маълумот доданд. ёдовар мешавем ки ҳафтаи фанни технологияи иттилоотӣ ва ихтироъкории кӯдакону наврасон ин маҷмӯи чорабиниҳои таълимӣ ва тарбиявӣ мебошад ки бо мақсади баландбардоштани донишу малакаи хонандагон дар соҳаи технологияҳои иттилоотӣ баргузор карда мешавад. дар идома хонандагон бо роботе ки ба ин макон ворид гардид саволу ҷавоб намуданд ки бар рӯҳияи ин нафарон таъсири хубе бахшид. ҳамзамон баъд аз баргузории чорабинии фарҳангӣ ки дар ин муассисаи таълимӣ роҳандозӣ шуд, хонандагон ба синфҳо ворид гардида дар доираи мавзӯъ пешниҳод гардида дарс гузаштанд. аз 12 январ то 18 январ
ҳафтаи фанни технология иттилоотӣ гузаронида шуда истодааст. мо омӯзгорони фанни технология иттилоотӣ кӯшиш мекунем хонандагонро аз навовариҳои илму техника огоҳ намоем, баробари замон қадам занем. мақсад аз баргузории чунин чорабиниҳо ин пеш аз ҳама дар рушди тафаккури мантиқӣ ва иҷодии хонандагон таъсир расонида ва баланд бардоштани шавқу ҳавас ба фанни технологияи иттилоотӣ, ихтироъкорӣ, мустаҳкам намудани донишҳои назариявӣ ва амалӣ, инчунин ошноӣ пайдо намудани хонандагон бо технологияҳои муосири барномасозӣ, интернет, амнияти иттилоотӣ замина мегузорад. Я Бахрамзода Ариана, ученица 7 Г класса. В нашем лицее номер 3 для одаренных детей города Душанбе, мы проходим информатику, а также дополнительные уроки. На дополнительных уроках мы проходим программирование, как Pascal и C++. гуфта шуд ки баргузории чунин ҳамоишҳо ба хонандагон имкон медиҳад ки донишҳои худро дар амал истифода баранд, худшиносӣ ва масъулиятро омӯзанд ва ба интихоби касби оянда омода шаванд. гузарондани чунин ҳафтаҳои фаннӣ дар муассисаҳои таълимӣ барои баландбардоштани сатҳу сифати донишҳои хонандагон ва дарёфти хонандагони болои қад замина мегузорад. саҳифаи варзиши барнома аст манзуратон. дастаи истиқлоли шаҳри душанбе омодагиро ба мавсими нави футболи соли 2026 оғоз намуд. дар доираи ҷамъомади таълимӣ омӯзишӣ машқу тамринҳои даста зери роҳбарии ситоди мураббиён ҷараён гирифта ба баландбардоштани омодагии ҷисмонии бозингарон равона гардидааст. тибқи нақшаи тасдиқшуда омодагии дастаҷамъонаи истиқлол аз 3 марҳила иборат буда то оғози чемпионати Тоҷикистон идома меёбад. дар рафти ин марҳилаҳо ба таҳкими ҳамоҳангии dastavӣ, баланд бардоштани сатҳи рақобатпазирӣ ва омодагии ҳамаҷониба таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. беҳтарин нишонзани Лигаи якуми Тоҷикистон Назрулло Ашурализода ба таври расмӣ ба дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор гузариш кард. мавсими гузашта Ашурализодаи 17 сола дар ҳайати тими Душанбе дар 25 бозӣ ба задани 33 гол ноил шуда беҳтарин нишонзани Лигаи якуми футболи Тоҷикистон эътироф шуда буд. ҳамчунин Назрулло Ашурализода дар ҳайати мунтахаби то 17 солаи Тоҷикистон бозигари калидӣ маҳсуб мешавад. дастаи наврасони то 17 солаи Тоҷикистон таҳти роҳбарии Далер Кайёсов дуюмин бозии дӯстонаашро рӯзи 16 январ дар шаҳри Дубай бар зидди тими Амороти Муттаҳидаи Араб доир менамояд. ин бозӣ қисми омодагии даста барои мусобиқаҳои байналмилалӣ буда ба баландбардоштани таҷриба ва ҳамоҳангии бозигарони наврас равона шудааст. тамошобинони азиз, инҷо барномаи иттилооти вақт ба поён расид. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома дорад. сарбаланду пирӯз бошед.